Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Суруб ҳастам дар хизмати шумо. Қарор дорум дар мошин бозори Душанбе. имрӯз рӯзи якшанбе аст. Бозорам обод. ҳама намуди мошин дуромагия. Одамам бисёр бозор обод ай. дар ин навор беҳтарин мошино ҳастай. тамошо мекунем. лайкура ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш накунед. як ҷои бароҳада бишинен. ҳама каса лайкура бимонен. ягон кофе бизанен. ман худам ҳамин одат дорум. ҳар рӯз гоҳе ки бозор биём як кофе сия мехӯрам ки хобу мебарад. як кишор мешам баъд ҳамин хеле хушрӯ сиёмка мекунам. баъд гапҳои нав мебирояд. масалан ҷазоб мешава видео. так что дастгиёра ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. масъалаи чихолои мошинотунда мошиноро хариден, магазини мара дидаен, автоцентр прокат шоссе. масъалаи чихол, полик, аксессуари мошинотуна ҳамунҷа метавонен биёен бо хайуҷак ҳамсӯҳбат мешем. саломат бошед. худованди меҳрабон ҳаматан нигоҳбон бошад. мегзарем ба тамошои видео. ина як мошин дига пайдо шид. инҷо магазини Автолайф аст. барои тамоми намуди мошинҳо чихолҳои сифати хуб овардагием. сифати хуб мехоҳӣ? ҳатман ба Автолайф биё. нархҳо дастрас, доставка ба тамоми шаҳрноҳои Тоҷикистона дорем. номерҳо дар рӯи экран. ҳатман дар ватсапи мо муроҷиат кунед ва мо барои шумо каталога равон мекунем. Мерседес С-класс бародаро 2008 сол 221 кузуфай. объёми 3.5 бензини холӣ. ҳуҷҷат танировкаш солона. оҷа ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам. тамошо кунем. ана касои да махбул меша. номеро кара мемонам. айноми канали Автолайф гап занем. барои шуморо бо арзон мекунам. састанишам зури бадай. хоб спортивни каги. марамат салон шак тамошо кунем. хоб ина салон. хуб обогрев, лифт. так. салон погиза кожа, люкам дора. кондитсионер, пробег 129 000 гаштагиш пробегиш. состояниш тоза кай маълума ки вай. оз агар пешам бегум, ак пешам як тамошош кунем. چند سوم گفته سال نقشه؟ خوب 170,000 گفته سه معامله داره. خریداری کنکریت نباشه با معامله میشه. نمره اکن 107 22 55 23 38 55 12 91. زنگ بزنید برای شما رو بیشتر معلومات میده. خیلی باید نختونده ساستانی ماشینا. Toyota Corolla бародаро, Corolla 1. хоҳишмандо бисёр буд. 2006 объёми 1.6 Европа. бензини холӣ. 4 балонуш нав, задни камера, свеча хайхтон дидестен. ана оз ҳама ҷо шахс шу ба навор мегирам. номро акам меша, метавонен ки занг бизанен. хоҳи бародар мега 1 сол пеш хидмат мақсад ҳамои Европа ка овардагишан. мошинчане ки тоза. خب سالن سیاه
коробкаш механик хайна бо салон кондиционер кор мекунане абагреф сидени ҳамаш қоидави кор мекунад чанд гуфтест акайра хуб 92000 бу савдо мешавад номеро ака 988 06 55 56 занг бизанен хуб бу барои шуморо бештар маълумот метавад Lexus RX 350 2009 бародаро объеми 3.5 қати хуб 4 та балони нав тоза кай мошин хуб салон шаг мегирем салон шам як тамошо кунем молочный света салонуш электропакет хуб автомат ҳама народиш қоидави кор мекунад люкам дорам چندش گفته سکا 150,000 бу савдо мешавад ҳуҷҷат танировкаш нав 4 балонаш нав кондиционерш мега кор мекунад ягон проблема надорад бензин аён номеро телефона бугу 909 94 38 50 занг мезен яка барои шуморо бу бештар маълумот мета хуб марамаз ина Volkswagen Jetta солиш калон солай 14 объем дай 2014 объемиш 1.6 ям як сола танировка як сола ҳуҷҷат 4 балони нав тупчайнек ям мошинча зури бадай хуб ина салонуш чӯлои масачка задагӣ хуб автомат пробег 168,000 ям зури бадай састаниш чанд тай нархи 110,000 бу савдо мешавад номеро карам Kia K5 11 ин солаш 2011 объем моторуш 2 хуб комплектацияш фулай хуб салон сиёҳ старт стоп охлаждение хуб панорама яке хафу тамошош кунем ира чанд гуфти акайки номерош 909 94 38 50 чанд гуфти К5 123,000 бу савдо мешавад хуб Kia K5 Volkswagen Jetta Lexus RX 350 спортаж бародаро 2013 сола объеми моторуш 2 хуб ози ҳама ҷо шахшо кунем касои да мақбул мешавад номеро яка мешавад дар охири видео мақсад занг бизанен барои шуморо ҳуҷҷат танировка дора ҳуҷҷат танировка ҳамаш як сола вагон охяне ина монитори андроид автомат хуб старстоп дора калит ҳая салон тоза ҳамаш қоидавия агар хафуан бигирем як хафуан бинем ира чанд гуфтӣ 138,000 хуб 138,000 бу савдо мешавад харидори конкрете боша муомила дора ин бародара мақсад чанд мошин дора ами арзон фурӯш ам бозорда номеро табгу 28 41 388 бензина 4вд марамат ина бу Kia K5 дора 2000 чанд бу 11 бу 11 объемиш 2 шам вагон састаниш зури бада
комплектацияш фул. До охлаждения, автомат, старт-стоп. Хуб потолокш панорама. Ира чанд гуфтӣ? Ира чанд гуфтӣ? иш 125,000 хубоин як тайга дора. Ишам солаш 11 объёмаш да. Иш 120,000. Хуб ина салонаш. Старош маҳкамаи ҳаму вай чиза дора. Хуб номерош я бори габу номера? 28 4 388. Хундаи санат ҳам дора. Масад яка ҳамад мешиносен медононинаш. Мо дои мошино якара ба навор мегирем. Ҳамин даранда мақсад любой мошини якой боша миёва мета. Номерош аз занг бизанин айноми канали Автолайф барои шуморо бо арзон мекунам. 97 мисол Opel Hatchback объем 1.616 автомат. Хуб ози ҳамаҷо шахшро ба навор мегирем, тамошо мекунем. Светаш трафка, 4 балони нав. Ана мошин тозак ҳай. Дарош электрофаки дарои пеш. Хуб ина монитор, коробка автомат. Хуб задни камера, кондиционер. Газ бензину? Евро 4 газ дора. Нархаш 45,000 сомонӣ, чашки пашки ҳамаш қоидавияй. Хуб мошин состояниш тозаки хушрӯай. Номеро ака 985 70 36 36. Занг бизанин барои шумо рабо бештар маълумот метан. Харидор бошӣ муомилаи хуб дора бо.